ай публикатсияҳои карусели инстаграм ту метавонӣ яхелошо удалит кунӣ. Инстаграм медорем ягон публикатсияи карусела меёвем, просто нишон додем ки 10 тагай 3 нуқтара меҷиқем, редактировада меҷиқем. Камтарак боло мекунем, сурате ки типа маъқул монеса ҳамонро вибр мекунем, ин корзинада меҷиқем удалит. Бо мисол як таи дига шам хеле мекунем, мегирем, мавзӯи ҷеша тез мегзарнем ки шумо бинед мисол ки ма чандша гӯё удалит кардам инҷа. Ҳамин чиз ма да ганда маъқул шуд, бисёр кором да ёрдам кард. Кадем ҳамин птичкада меҷиқем, нем хеле ошибка нишон метиҳад. Дар ҳақиқат вай шидагие, просто назад мекунем, боло мерем я апдавид мекунем ай саракаву, бо публикатсияра ай сарака меёвем, мебинем ша мисол ина 10 та буд иқашид. Бо ҳамаш майли мо метавонем ки давоми 3 рӯзда ҳамира назад кунем, 3 нуқта меҷиқем, ваши действия меҷиқем, поён медурем, недавно удалиё не. Ҳамин чизҳоро мегирем, бо ай сарака назад мекунем, да ҷӯшон мераванд. То 30 рӯза вақт ҳаст ҳамин чиза. Ина ишам тез гузарондем ки мисол бисёри бад вақта нагира, ина марҳамат кунен. ҳатман лайктонам, монён комментаритонам да комментари кунед. Видеои бисёртар дар рилсае. ай 10 сурат 8 таш удалит меша, ай 3 сурат 1 таш удалит меша, ай 2 сурат ягон таш удалит намеша. Сторисҳоро тамошо кунед, саволотона да комментари бинависед. Барори кор шумода ва ба пеш.